истироҳатгоҳи маърифатӣ ва фароғатии Зимчуруд аз ҷумлаи марказҳои солимгардонии берун аз шаҳрӣ ба ҳисоб меравад, ки дар дараи зебоманзараи Варзоб дар соҳили дарёи Шуху Тезоб ва мавзеи хушбоду ҳавои ин гӯшаи диёр мавқеъ дорад. Ҳамасола хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба ин ҷо омада бо фароғату истироҳат давраи таътили худро сипарӣ менамоянд, зеро ин муассиса тобеи шуъбаи маорифи ноҳияи Шоҳмансур мебошад. мувофиқи нақшаи рӯз, истироҳати хонандагон оғоз аз машқи пагоҳи рӯзӣ то обозию хӯроки нисфи рӯзӣ ва соати муайяни хоб машғул шудан бо бозиҳои шавқовар гузаронида мешавад. Ҳамин аст ки аз давраи истироҳати худ хонандагон хушу қаноатманд мебошанд. дар ин истироҳатгоҳ фароғат мекунам. истироҳатгоҳи солимгардонии кӯдакон ва наврасон Зимчуруд яке аз фароғатгоҳҳои хуби берун аз шаҳрӣ мебошад. дар ин ҷо кӯдакон ва наврасон ба шароитҳои замонавӣ метавонанд истироҳат кунанд. дар ин фароғатгоҳ мо бо бозиҳои шавқовар ва ҳар гуна маҳфилҳо сару кор гирифтем, ки ба мо хеле писанд омад. мо миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати шаҳри Душанбе мерасонем, ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳоро фароҳам меоранд ва мо метавонем дар ин ҷо истироҳат кунем. бо истифодаи маблағҳои буҷетӣ ва нишондоди қарори марбутаи раиси шаҳри Душанбе дар бораи истироҳати кӯдакону наврасон, масъулини соҳа шароити заруриро дар истироҳатгоҳи маърифатӣ ва фароғатии Зимчуруд фароҳам намуданд. дар баробари ин бо иштироки тарбиятгирандагон ҳамзамон озмунҳои гуногун ташкил карда мешавад. барои дӯстдорони адабиёти бадеӣ ҳамзамон маҳфилҳои адабӣ ташкил карда мешавад, ки хонандагон малакаи худро тақвият мебахшанд. инчунин хонандагони фаъол барои ширкат дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидоноӣ омодагӣ мегиранд. барои ин шароити зарурӣ бо дастрасӣ ба китобҳои бадеӣ фароҳам оварда шудааст. бо чунин шева пеш бурдани даври истироҳат барои ширкатдорони чорабинӣ хеле писанд омадааст. ба фарзандона мо ин хеле шароитҳоро муҳайё кардаем ва фарзандони мо ҳар таътили тобистона омада дар ин истироҳатгоҳҳо истироҳат карда дам гирифта мераванд ва мо мураббиён тӯли чанд сол мешавад, ки дар ин истироҳатгоҳ омада кору фаъолият дорем ва кӯдакони мо аз ин истироҳаташон хеле миннатдор шуда аз ин ҷо мераванд. дар истироҳатгоҳи маърифатӣ ва фароғатии Зимчуруди ноҳияи Шоҳмансур омӯзгорону хонандагон ва роҳбарияти истироҳатгоҳ ҳамзамон шоҳбарномаҳои фарҳангию маърифатиро низ ташкилу роҳандозӣ менамоянд, ки барои ҷолибу хотирмон гузаронидани давраи таътил мусоидати фаъол менамояд. таъмини фароғат дар домони табиати нотакрору дилфиребӣ диёр барои баландбардоштани маърифати экологии наврасон, ҳисси табиатдӯстии онҳо ва пайдо намудани дӯстон аз шаҳру ноҳияҳои дигари кишвар заминаи мусоид мегузорад. барномаҳои маърифатӣ ва фарҳангӣ мунтазам дар ҳудуди истироҳатгоҳ ташкил карда мешаванд, ки барои ҷолибу хотирмон гузаштани давраи таътил мусоидат менамояд. ҳамин аст ки кӯдакону наврасон бо рӯҳи болида ва хотири шод ба машғулиятҳои дар ин ҷо ташкил гардида ширкат менамоянд. ташкили машғулиятҳои варзишӣ ва солимгардонӣ аз бахшҳои дигари фаъолияти ҳамарӯзаи истироҳатгоҳи маърифатӣ ва фароғатии Зимчуруд ба ҳисоб меравад. мусобиқа миёни истироҳаткунандагон аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла футболи хурд, волейбол ва эстафетаҳои ҷолиб пайваста гузаронида мешавад. зеро барои гузаронидани чунин чорабиниҳо хонандагон ҳавасманд буда ҳамарӯза дар ҷараёни он фаъолона ширкат менамоянд. истироҳату фароғат дар табиати нотакрори диёр ва ҳам дар муҳити созгор барои камолоти маънавию ҷисмонии хонандагон замина мегузорад ва онҳо дӯстони нав пайдо менамоянд. дар як баъз дар ин муассисаи фароғатию солимгардонӣ 250 нафар навраз ба истироҳат ҷалб карда мешавад. айни замон даври сеюми фароғат ҷараён дорад.